ҳамсӯҳбати ман Нуриддин Давронов, ними ҳимоятгари дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон ва ҳамзамон Истиқлоли Душанбе. Нуриддин, омодагии шумо ба бозии интихобии чемпионати ҷаҳон бо дастаҳои Урдун ва Бангладеш чӣ гуна аст? омодагӣ хуб аст. Чӣ хеле ки шумо медонед, аслан мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон аз бозингарои Истиқлол иборат аст ва бозии охирон ки дар ҷоми Африка мо бозӣ намудем, омодагии бачаҳо хуб аст ва бачаҳо тайёранд ва он бозингарое ки дигар дастаҳо омаданд дар ҳайати мунтахаб ҳузур доранд, онҳо ҳам омодаанд. ва дар марҳилаи ҳозира ки шумо дидед, дар ин марҳила мо бисёртар ба тактика, техника аҳамияти ҷиддӣ метиҳем. баъди рӯз бошад мо каме дастаи Урдунро тамошо намудем, бозии онҳоро омӯхтем, ҷойҳои сусти онҳоро омӯхтем ва ҷойҳои сусти худро дар тамринҳо боз ҳам зиёдтар аҳамият дода онро чӣ хел гӯям бартараф карданем. Ташаккур. Нуриддин, мо имрӯз машқҳои шуморо дар урдугоҳи академияи футболи клуби Истиқлол тамошо кардем ва мо дар ин ҷо ҳоло қарор дорем ҳамроҳи шумо суҳбат мекунем ва бигӯед ки чӣ гуна шароитҳо ҳаст дар ин ҷо барои шумо? Оё тамоми шароитҳо муҳайёст? бале, тамоми шароитҳо муҳайёст. Чӣ хеле ки шумо дид, майдони варзиши мо дар сатҳи олӣ ҳузур дорад, ҷои хоби мо, ҷое ки мо хӯрок мехӯрем. Ташаккури зиёд ба намояндагои дастаи Истиқлол ки ин шароитҳоро ба мо таъмин карданд ва дастаи мунтахабро аз ҳамин сабаб дастгирӣ мекунанд. Ташаккур. Мо мебинем ки ин алаф, яъне чамане ки имрӯз шумо тамрин мекунед, сунъӣ не, балки ин табиӣ аст ва бигӯед ки бозӣ кардан дар чунин майдон барои шумо осон аст ва ё дар майдоне ки рӯпӯш ё ин ки майдони сунъист? бале, саволи шумо дуруст аст. барои ҳамаи футболбозони ҷаҳон дар майдони табиӣ осонтар бозӣ кардан аст, барои ин ки майдони табиӣ аст. дар ин майдонҳо хубтар нафас кашида мешавад, дар ҳавои гарм давидан камтар осон аст ва дар майдони сунъӣ бошад, дар ҳавои гарм хеле қин бозӣ кардан аст ва мо дар ин майдон то шашум тамринҳои худро давом метиҳем ва баъд аз шашум ба шаҳр баргашта дар майдони сунъӣ давом метиҳем, барои он ки бозӣ бо дастаи Урдун рӯзи 11 дар майдони сунъӣ мегузарад. Хуб, шумо имсол дар мавсими соли равон қариб 40 бозӣ анҷом додед дар ҳайати дастаи Истиқлоли Душанбе. ба ғайр аз ин дар бозиҳои дӯстонаи мунтахаби кишвар ширкат кардед ва бигӯед ки оё ба шумо ин мушкилӣ намеорад? бале, ин мушкилӣ меёбад. аз дастаи Истиқлол чӣ хел ки шумо медонед, бисёр бозӣ намудем, бозии рафиқона, бозии чемпионати ҷумҳурӣ, бозии ҷоми Африка ва дар байни ин бозиҳо бо ҳам бозиҳои рафиқона бо дастаи мунтахаби ҷумҳурӣ буданд. ин хеле душвор аст, вале ба мо чӣ ёрдам метиҳад? Ватандӯстӣ. мо медонем ки на танҳо аз номи худ баромад карда истодем, балки аз номи тамоми тоҷикистони тамоми дунё ва ҳамин ҳолатҳо ба мо қувва иловагӣ медиҳад. Ташаккур. шумо дар ҳайати дастаи Истиқлоли Душанбе барои аввалин бор ба даври чорякниҳоии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё роҳ ёфтед ва бигӯед ки акнун бачаҳо ба ин мусобиқаи пурнуфуз чӣ гуна омодагӣ мебинанд? баъд аз он ки мо аз гурӯҳ баромадем, бисёри бачаҳо, хусусан ман, ба худ боз ҳам бисёртар боварӣ кардем ва дар яккашфинал бо чӣ хел гӯям ба ҳаяҷон кам роҳ додем нисбат ба бозиҳои пеш ва ҳозир гуфтаниам ки дар пеш моро як чорфинал интизор аст ва ҳамаи бачаҳо омодаанд ва ҳамаи бачаҳо тайёранд ки як чорфиналҳо боз ҳам бурем ва ба як-ду финал бурем. Ташаккури зиёд ва мехостам ки дар бораи худ
کمی معلومات بدهید پس از آن صحبت‌های پیشینی ما در حیات شما چی حادثه‌های خوش بغیر از فوتبال به وقوع پیوسته است؟ خانه‌دار شدید؟ بله خیلی که شما میدونید خانه‌دار شدم. 10 سپتامبر من در شهر دوشنبه در پایتخت عزیزمان توی خود را گذراندم. فکر میکنم توی من خوب گذشت با یاری و با دستگیری دوستانم و با دستگیری خصوصا پرزیدنت دسته شاهرخ سعیدов خیلی مرا دستگیری کرد که من عائله دار شوم. عقد نکاح نه در خانه عقد نکاح کردم نه در باغ بوتانی کردم، در ورزشگاه مرکزی فرونز گذراندم. در اونجا عقد نکاح خود را فکر میکنم که هر یک فوتبالیست میخواست که در میدان یگان چاره‌بینی خود را گذرانه و من عقد نکاح خود را گذراندم و 9 ماه گذشت که من عائله دار شدم. ان شاء خدا خواهد بعد از 1 ماه کمتر فرزنددار میشوم و خیلی خوشحالم از زندگی. تشکر. اصلا مخلصان شما کی هستند؟ اصلا مخلصان من بغیر از آنهایی که به ورزشگاه می آیند و ورزش، اصلا مخلصان شما هزارها هستند. ولی از عائله‌تان کیا بیشتر؟ از عائله‌ام بیشترم مخلصی میکند پدرم. ولی پدرم همچون مرد است و مخلص فوتبال است و او فوتبال را از جهت پروفسیونال تماشا میکند و مادرم باشد تماشا میکند و بسیار با هیجان داده میشود و کمی چخیل بگم کمی غم میخورد. بله کمی نه بسیار غم میخورد و از همین سبب من نمیمونم که مادر من به ورزشگاه آید. یعنی مادر شما رو ما خوب میشناسیم، پدرتون رو، مادرتون یکی از هنرمندان معروف کشور شیرین ماه نیهالوف هستند و مدیش دورانوف پدر شما هنرمند ممتاز هستند و بار دیگر شما رو تبریک میگوییم با اون موفقیتی که در حیات دسته استقلال دوشنبه به دست آوردید و خواهان آن هستیم که در حیات دسته منتخب ملی فوتبال تاجیکستان نیز در مسابقات انتخابی جام جهان 2018 موفقیت های تازه به تازه به دست آورید همراه دسته خود، رفیقان خود. تشکر زیاد. سلام علیکم.